сабти фосилавӣ аз нигоҳи нав бо Мубориз Усмонов. Пайваст мешавем бо Мубориз. Ман як альбоми калон омода карда истодам ки ин қариб ки 20 суруд мебошад. Сурудҳои шумо бо туй пайвастагӣ надорад. Бисёр зебо, бисёр бо сифати баланд бошад. Ман бисёртар дӯст медорам ки маро масалан шоу мегӯям, баранда гӯям. Зикр мекунед ки китоби дӯстдошта надоред. Дӯстони самимӣ, дӯстони ҳақиқӣ кам ҳастанд. Мубориз чанд пул маблағ мепурсад? Бе пул барои шумо. Дар дили шаб бе ту танҳо. Бе ман марав, маскатро пӯш ҳатман. Нозанинам, ту ба ёдам боше ёри ҷунам. Чӣ гуна мешавад? Баъзан мешавад ки ҳамчун ҳофиз дар туй баромад мекунед ва баъзан мешавад ки ҳамчун ровигӣ аз баҳри яке мебароед. Бале туйро ба тамом ба дасти ман меспоранду халос дигар. Вале дар ёдам аст ки дар консерт ҳамагӣ 37 нафар омада буд. Биёед ин савол гузаронем. Роналдо дорам ёр узри бисёр. Шакли пурраи барномаро рӯзи ҷумъа санаи 29 май соати 20 бо вақти Тоҷикистон аз шабакаи ютуби Нигоҳи нав тамошо кунед.